икром субҳонзода раиси оҷонсии авиатсияи гражданӣ гуфт ки тоҷикистон барои барқарор кардани парвозҳои мунтазам бо русия омода аст. баровардани хулосаи ниҳоӣ дар бораи барқарор кардани парвозҳои доимӣ аз ҳамтоёни русӣ мо вобаста аст ва мо бисёр боварӣ дорем ки дар наздиктарин фурсат ҷониби русия ба чунин қарор меоянд. чӣ хеле ки онҳо ба мо иттилоъ доданд, аз кишварҳои пасошӯравӣ русия аллакай парвозҳоро бо қазоқистон, қирғизистон, беларус ва дар рӯзҳои ахир бо арманистону озарбойҷон барқарор карданд. боварӣ дорам ки кишвари баъдӣ тоҷикистон мешавад. икром субҳонзода афзуд ки ҳудуди 70% парвозҳое ки аз фурудгоҳҳои тоҷикистон анҷом мешаванд ба русия рост меояд ва барқарор кардани парвозҳои доимӣ ба он ҷо бисёр муҳим аст. ба қавли вай ба онҳо мардуми зиёде аз ҷумла муҳоҷирону донишҷӯён муроҷиат мекунанд ва фақат дар бораи боз шудани роҳу эҳёи парвозҳо мепурсанд. ҷониби Россия низ исрор доштанд ки ширин амонзода вазири меҳнат ва муҳоҷирати тоҷикистон ҳафтаи гузашта зимни як нишасти хабарӣ гуфт дар ҷаласаи ҳайатҳои ҳукуматии тоҷикистон ва русия дар рӯзҳои 8 ва 9 феврал ки ӯ низ дар он ширкат доштааст, ҷониби русия исрор кардааст ки бо фиристодани як комиссияи босалоҳият ва аз назар гузаронидани вазъият масъалаи вуруди шаҳрвандони тоҷикистонро бознигарӣ мекунанд. русияву тоҷикистон аз моҳи марти соли 2020 барои роҳ надодан ба сирояти коронавируси нав парвозҳои ҳавопаймо байни ҳамдигарро қатъ карданд. қатъи рафтуои доимӣ сабаб шуд ки даҳҳо ҳазор шаҳрванди тоҷикистон ки ба русия барои кор мерафтанд аз ин имкон маҳрум шаванд. феълан танҳо парвозҳои чартерӣ миёни русияву тоҷикистон анҷом мешавад ва муҳоҷирони корӣ аз нархи баланди парвозҳои чартерӣ шикоят ва ширкати ҳавопаймоии Somon Air-ро ба сӯистифода аз ночории хеш гунаҳкор мекунанд. дар робита ба баланд будани нархи чиптаҳои ҳавопаймо раҳбарияти оҷонсии авиатсияи гражданӣ гуфтанд ки онҳо ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ як дархости махсус карданд ва дар асоси дархости онҳо нархи чиптаҳо аз 39 000 қаблӣ то 26 000 рубли русӣ поин бурда шуданд. ва мо аз ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷӣ низ дархост кардем ки оид ба паст кардани чипта дар хатсайрҳои истифода бурдашудаи бо Тоҷикистон онҳо ҳам чораҷӯӣ намоянд ва дар мисоли ширкати ҳавопаймоии Turkish Airlines онҳо аз 25 то 35% арзиши чиптаро дар хатсайрҳои ки ҷумҳурии яъне дар хатсайри Истанбул Душанбе аз 25 то 35% арзиши чиптаро коҳиш доданд. кор дар русия яке аз манбаъҳои асосии даромади хонаводаҳои тоҷик ба ҳисоб рафта солона садҳо ҳазор нафар аз тоҷикистон барои дарёфти ризқу рӯзии худ ба русия сафар мекунанд ва аз моҳи марти соли гузашта бо далели пандемияи COVID-19 даҳҳо ҳазор шаҳрванди тоҷикистон натавонистанд ба русия сафар кунанд ва ин чиз омили зиёд шудани шумораи бекорон дар тоҷикистон шуд. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.